салом алейкум дӯстони азиз, номи ман Аюб. Суҳроб Зафар. Як минута мара гӯш кар. Хай парирӯзира шувак фаҳмондаиш, неки намефаҳма. Ой бо сатайга менӯша, бо мебуроя. Ма ҳақ дорам бубурам зидди шумо группаи бисёри экстремистои ин назартиёи террористои запрещено гап занам. Мара аёдат набурор. Конститутсияи Ҷумҳурияи Ӯзбекистон иҷозат медиҳад. Шумо биромада бе факт далел фақат минус ягон гаптонда ҷавоб дода наметонед. Ин хеле аст? Бале. Нома биромада пулисои ҳукумата гап задиса. Биёем бубуроем бе дашно гап занем. Ту ба факт далел минус гап зан, ман мебурорам ба факт далел плюс гап мезанам. Мо кур нестем. Хеле тамошо кардеси эфирои ӯ тарафи запрешеношаи эфирое ки дистаи шакале ки нақл дора на тамиз. Имина Ҳусейни Ашур, Калмырғ ва чину дорад? Салмони Даюс. Яй бесаводишоне ки мегӯянд ки аз соли 92 то ҳозира ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон як завод тӯлкаягӣ нест. Позор вам, просто плевать хочу на вас. Ӯ тараф шани ҳамин гапҳое ки шумо задестем бе факт далел. Биёем гап занем рӯпаро. Биёем. Шумо против ҳастем? Именно номи худам гап мезанам, ман за ҳастам. Биёем бубурем гап занем. Чӣ дар корай? Фақат угроза, фақат ақора. Як чиз мегӯм. Зафар. Тра фамилияро гирифтан. Бо ҳаракат амихта нигоҳ мекунам. Ман медонам ту ки ҳастӣ. Як бывший наркоман имрӯз биромада бо ҳаракат як шакал одам метавад. Мефаҳмед? Як шакал одам ҳастӣ. Як курнамак ҳастӣ. Ту савод надорӣ. Тарзи гапзанӣ тра рангам бандито аст. Зафар. Вақте ки ман мегӯям ки хоино бе факт далел гап назанед, изо намекашед, шумо мара занг мезанед, угрожат мекунед. мо чӣ хел бифаҳмем? Тӯҳмат мекунед. Чӣ боис хапем? Чӣ ба иқболи чумот хапай? Чӣ ба хапен шумо? Ку доказат кунед. Он гапе ки задем қариб 1 сол, бози ҳамат хапем. Шумо именно группаи бисёр экстремистҳо, негодяё мара ваъда додагӣ будем. И 2 ҳафта пас видеоро мебинӣ. Ин Исоқ Фаюк ваъда додесае ки насиб боша охири мо 11 шакали именно группаи бисёри экстремистҳоро ки буданшона ранги ки ман када будам отаи 4 тона мебурем гап мезанем. Ку шумо ки ҳастед? Ку ҳамун падар модаратон ягон чизи хуби кардагӣ ҳастед шумо? Имрӯз биромада зани Точкавай гуфтесе? Зафар, ихай як китоб варақ биза. Агар хонда бутонед ту шакал, наркоман. Ту тупой вақте ки эфир биромадӣ, тупой. Як ҷура нигоҳ накунааст. Тупой, маълум аст. Чорт. Ра бигӣ, сагота. Сагота ра бигӣ. Зафари Герчик. И Муҳиддини Кабири Криса. Шумо медонед ки Исоқ Фаюк имрӯз пага дуст боло аст. Коре ки ман кардам фахр мекунам. Барои ки ман мард ҳастам. Дар байни пом чизи мардӣ дорам. Зидди шумо ман кор мекунам, даже членам
شویلیت زدم دوره میفهمی؟ کیف میکنم برای کارم من خداوند آفریده کنم که شما وری چوبانای چهارتا را باید من چومارید کنم فقط با پیش برای همین پس زدن مدل توجیک 11 نفری که امروز خشونا گروه بسیار اکستریمیستو میگیرن آن خیلی برورم اکناشی چوب با فقط دلیل شما میکنم کین شما شکلو